Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва подписчикони ютуб канали мо Арзон TJK. Дӯстони азиз, имрӯза навори мошинҳои фурӯшӣ аз ҳамаи тоқҳои Тоҷикистон баъри шумо пешкаш мекунем. Ва дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, хулоса барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, маромад дар ватсаи ман 911 32 47 44. дар ҳамин ватсап суратшои қадим маълумотои пур аз рӯйкунӣ реклама карда, мошинҳои шуморо дар 4-5 кана реклама карда бо хости худо фурӯхта медиҳем. Зинда бошед дӯстони азиз, нархи навои имрӯза аз 9500 сомонӣ сар мешавад. Беҳтарин нархҳо ҳастанд. Хулоса лайкҳоро бизанед, дар канали Арзон TJ подписатсия кунед, чунки дар ин канал мошинҳои арзон ва хонаи арзона шумо тамошо мекунед. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Баҳматон тамошои бу фароғатро хоҳон ҳастем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир, марҳамат. Боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регат, Дангарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. Бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. Нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. рақамҳои ватсап шумондагӣ ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим TJ метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Opel Astra-ҷи рӯй кардан аз тарафи подписчикҳо. соли баромадаш 1999 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи судишварӣ аст. танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи Навзамин гуфтагиай. мошин ҳуҷҷат утилизатсия дорад. алиша мешавад ба Corolla Caravani мақсад ба Corolla Caravanish қади болош сум метен гуфтагиай. рақамҳои расидкиш охираш 0007 ватсап дорад. тариқи рақамҳои ватсап метавонед муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо Арзон TJ салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо ВАЗ 2114 ҳастад ки соли баромадаш 2012 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи судишварӣ аст. танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дискови пурастой. танҳо бензин гуфтем. дар шаҳри Душанбе нархи мошин 21000 сом мегӯяд. нафароне ки балички 04 маромад бо диққат тамошо кунед. дар рақамҳои 902 17 66 66 ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти таниқаи мошинро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Mercedes C-ки пурастой. соли баромадаш 1995, мотор объём 1.8 мебошад. коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия дӯстон ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотори коробкасоз. мошин нахаду дар Душанбе бо нархи 29000 сомонӣ фурӯхта мешавад. нафароне ки C-ки арзон гуфтагӣ донистонед ба унаш 7080 фоиза ҳастанд. дар рақами 711 11 77 20 ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқаи C-ро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ин марҳамат гузартиргар Mercedes C-ка пуни объём мекардагия ки соли баромади 1995 мотор объём дорад. коробкаш механикаи судишварияш бензин плюс газ ҳардуш объём гуфтагия. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонаш 80 фоиза ҳастанд. кузов пуштида трансферсервисни. нархи охириша 40,000 сомониш мегӯяд. дигар саводдоно намешавад. нархи охириша мақсад дар Душанбе мебошад. дар рақами 004 33 80 58 маромад муроҷиат кунед ва маълумоти
анықтари мошинро аз худи себашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дар канали арзонтиҷа ҳатман подписатсия кунед, чунки дар ин канал як рӯз навори мошин, як рӯз дига навори хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Инак шашумин июли моҳ маромад BMW рой кардан, BMW тройка солиш 2000 сол, мотора биём 1.8, коробкаш автоматикай, газу бензин кор мекунад. Мошин бе ягон камбуди, номераш транзит, ҳуҷҷат плюс утилизатсия кардагии тайёрай. 4 баллони пачка, кузуфуш тоза, мотор коробка хатаҳои 100%, даро электропакет, газу бензин гуфтем кор мекунад. Қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 48000 сомониш мега. Дар рақамҳои 558 25 02 20 хади ҳатман муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо арзонтиҷа салом расонед. дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, маромад дар ватсайти ман рой кунед. Мошинҳои шумо реклама карда бо хости худо фурӯхта медиҳем. Инак 7 июли мо дӯстони азиз, хоб сечка ҳастай солаш 1998, сечкаи простой, мотора биём 1.8 мебошад, сӯзишварияш танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. хоб нафароне ки сечкаи простой бо нархи дастрас гуфтагӣ биден, дар Душанбе мебошад, нарша 36000 сомониш мега, боз камтараки дигар савдо мешавад. 4 баллони пачка ҳам дорад, нархаш 36 гуфтем. дар рақами 005 11999 хади ҳатман ба ҳамин рақамҳо метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо ҳастай балечки советский, мошинҳои советский. хоб ваз 21099 ҳастай. дӯстон, соли баромадаш 2004 мебошад. мотор объем 1.5, коробкаш механикаи, сӯзишварияш газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. кузуфуш камтар кор ёфтааст, мотори коробка соз, нахаду саводӣ мешавад. дар Душанбе нарша 9500 сомониш мега. рақамҳои 907 60 64 93 ҳатман ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хачбеки фурӯшӣ ҳастай солаш 1994, мотор объем 1.6, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мақсад ки нафароне ки хачбек бо нархи дастрас гуфтагӣ биден 94 сол, дар шаҳри Душанбе нарша 20000 сомониш мега, боз камтараки дигар савдо дорад. рақами охираш 7777 муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари ҳамин хачбекро аз худи себашон дастрас намоед. шербачаҳои чандум лайка ки монден, ҳатман дар таги комментар банависен, чунки барои дастгирии шумо, мақсад барои комментари шумо мо хела мудда мотиватсияи хуб метавад. раҳмат барои дастгириятон. инак дӯстони азиз, 10 июли маромад нафароне ки каравани арзон гуфтагӣ 1995 сол, Opel Astra дар кузуфи каравани простой 1995 сол мебошад. мотор 1.6, коробкаш механикаи, бензин плюс газ кор мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. нафароне ки караванхар бошед, ҳуҷҷат плюс утилизатсия доштааст. хоб қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 19000 сомониш мега. рақамҳои 978 78 08 80 ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари караванро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо балечки 07 ҳастай, кудами ҷо ҳастай даст бардорен. маромад 2008 сол, ваз 2107 бо нархи дастрас рошна фурӯшиай. мотор объем 1.6, коробкаш механикаи, сӯзишварияш газу бензин кор мекунад. 2008 сол. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, краскаш сабсафед, баллонаш 80%, нарша 18500 мега, боз камтараки дигар савдо мешавад гуфтагиай. дар рақами рӯи экранда 87 71 72 71 ҳатман дар тамос боред ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи себашон дастрас намоед. дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. лайккора бизанед, дар канали арзонтиҷа подписатсия кунед, чунки ҳар рӯза аз нарху навои мошини хоназамии шумо бохабар мешавед. худованд нигоҳбонтон бошад. хайр дӯстон.